Ина дӯстони азиз, салом. Мо имрӯз самбуса кардем, ина бо мастова кардем. Ина рӯзи выходной да, ҳар чиз камтар пихтпаз мекунем, ягон чи мекунем, ба маззак мешинем, да хонамон мехӯрем, да хонаи гармак. Ина ҷада чакам, ҷада самбуса. Ина дӯстони азиз, чӣ хел омадан самбусам? Бинависем дар комментариё. омадан самбуса Ба ма ҳози мастова мешавам. Инам хеле дӯстони азиз, мешинем, хона да коракомона кардам, ба мазза хӯрдам, ба фаберлик дани кор мекунем, дӯстони азиз, хона да шишта, да, дар хонаки гармак. Инам хеле духтаракои азиз, шумо ни марҳамат, биёин ҳамроҳи мо кор кунем, дар фаберлик, дар хона нишаста, кори беҳад хубайдан. Диплом доштан ҳатмин нестай, дипломи олӣ доштан, забони русиро донистан ҳатмин нестай. Мин як телефон дар кора, як интернет дар кора, тамом, дӯстони азиз, и всё, и желание. Баъд мешинен дар хона чӣ мекунен? Магазини худона ба магазини фаберлик алиш мекунен, да, дигар шумо намерен дар ягон ҷо, дар магазин, ягон бытовые средства, ягон ҳама чиз барои хона, ай магазин намехарен шумо, аз фаберлик мехарен, аз фаберлики мо, да, дӯстони азиз, и бо аями шумо кор мекунен, пул мегирен, да, балотона ҷамъ мекунен, да, например, хали дӯстони азиз, баъд пул зарабатывать мекунен дар хона нишаста, например, дар командамон кор мекунен, командамон бисёр дружняй, апаҷоно ҳама кора хушрум мефаҳмонанд ба шумора, ина мо шумо да кора мефаҳмонем ай нол, обучение бесплатное, регистрация бесплатная, ягон вложение дар кор нестай. Ягон ҷо рафтан дар кор нестай, да, дӯстони азиз, шуморо то директорина мерасонем, баъд кайки директор шавем, як падарка қиматбаҳо ба шумора аймо падарка. Инам хеле дӯстони азиз, духтаракои азиз, ина кори бениҳоят нағзай. Ана ман уже кори фаберлик ма кардам, камтар бо самбуса кардем, да, кати келинам, ой, кати янгам, кати янгам. Вот. чакар омада боша, начашиди? Бачашам? Я думаю, ба мазза омадан, ай дӯстони азиз. Ана силикону дар надазиш? самбусаи бениҳоят ба мазза, ина дӯстони азиз. Ихачи омада я? Слоёну. Худат мекунӣ, мешини худат овқат мехӯри, як лагана пеш, да? Конечно, як лагани калона да пеш мемонад. Омарақа. Хеле маззашка, мазза боша. Вообще бомбочка. Хрустящая, сочная. Мамоза. Чакара бте? Чакара ташкима, нехат. Мамоза. Ина марҳамат, дӯстони азиз, биёин хонаи мо самбусахӯрӣ, биёин бо ҳамроҳи мо кор кунем дар фаберлик.